Салом алейкум. Хуш омадед ба канали биогумус ва моҳипарварӣ. Ҳозир мо дар хоҷагӣ, яке аз хоҷагиҳои бақоат хоҷагиҳои калонтарини шаҳри Душанбе, хоҷагии Акай Тоир қарор дорем. Ҳозир хоҷагии инда мо омодан дидан кестем. Хоҷагиш бисёр хоҷагии бақоат, хоҷагии истеҳсолкунандаи моҳиёи карп, сазан, талсалобик, бели амур истеҳсол мекунад. Ҳозир бо ба ин хотир меҳмонон аз шаҳри бародарии Ӯзбекистон барои ҳамкорӣ ба хоҷагӣ ташриф овардаанд. Ҳозир суханро ба сарвари хоҷагии Акай Тоир метиҳем. Марҳамат, ягон чӣ гуфтанӣ доред? Ассалому алейкум бинандаҳои муҳтарам. Аз ташрифи чунин шахсоне ки дар самти моҳипарварӣ бисёр таҷрибаҳои калони корӣ доранд бисёр хушҳолем. Ҳозир дар хоҷагии мо меҳмонон аз бародарои ҷумҳурии Ӯзбекистон ташриф овардаанд ба хотири ҳамкорӣ дар самти моҳипарварӣ. Ҳозир аз хоҷагии мо дидан карданд ва ба хулосае омаданд ки дар ин хоҷагии мо метавонем як ҳамкориро дар самти парвариши моҳии сомҳои африқоӣ баром монем. Ҳозир нисбати ин самти корӣ гуфтушунидо рафта истодааст. Худо хоҳад бо баррасии ин масъалаҳо бо як фикри ақидаи корӣ барои ҳамкорӣ мо хоҳад ба вай расем, яъне ки ба мувофиқаи дутарафа расем. Инҳо ҳозир ин бародарон чӣ мегӯянд? Ҳамин обҳои мо, ҳавзҳои мо барои ташкил кардани мисол хоҷагии африканский сом ё ки венгерский карп мутобиқат мекунад ё не? Чӣ масъалаҳо, чӣ баррасиҳо шуда истодааст? Акн ин савол бисёр як саволи момаврид аст. Ҳамаи мо шумо медонем ки ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ҷумҳуриҳое мебошад ки дар самти парвариш, нигоҳубин, умуман ёмини моҳӣ дар минтақа, яъне ки Осияи Марказӣ яке аз ҷойҳои намоёна дар бар мегирад. Азбаски тамоми дарёву кӯлҳову гӯем обанборҳои Осиёи Марказӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад. Бинобар ҳамин яъне ки парваришу истеҳсоли моҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр маборӣ дорам як натиҷаҳои хуб доданаш мумкин аст. Барои ҳамин ин бародаро дар хоҷагӣ дидан карданд ва ба хулосае омаданд ки дар ин ҷо бисёр дар самти парвариши намудҳои тамоми он моҳиҳое ки ҳамчун моҳиҳои оби гармидӯст ҳисоб меёбанд бисёр қулай ва амри мудоввост. Барои ҳамин ба хулосае омаданд ки дар ин ҷумҳурии мо метавонанд ҳам парвариши намудҳои карп ва сомҳоро баром монанд. Ба шумо барори кор муваффақият орзумандем бародар. Саломат бошед. Хоб, ҳозир мо дар ин ҷо дидан кардем аз хоҷагии моҳипарварӣ Акай Тоир. Акай Тоир бисёр заҳматҳо кашиданд дар ин ҷо, бисёр меҳнатҳо карданд, бисёр истеҳсоли моҳиро баланд бардоштаистанд. Ҳозир бисёр ҳаракатҳо доранд ки бо ба ҷумҳурии Ӯзбекистон ба инҳо мисол ҳамдигар қати муваффақат кунанд, намудҳои нодири моҳиро ба Тоҷикистон мо ворид кунанд. Яке аз намудҳои тез афзоишёбанда ин африканский соми африкоӣ ба назар мерасад ки бисёр дар муддати 4 моҳ ин ба 2.5 то 3 килора вазн мегирад. ё ки бо венгерский карпҳое ки ино карпҳои нодиранд аз дигар давлатҳо оварда шудаанд. Иншоалло худо хоҳад мо бо ин соҳибкоро ҳамкории зич дорем ва мехоҳем дар оянда тараққиёти рушди соҳаи моҳипарвариро чанд маротиба баланд бардошта тавонем гӯем ки хоҷагиҳои моҳипарварӣ чӣ қадар мисол заҳмату чӣ қадар барои пешрафти ин хоҷагӣ чӣ қадар меҳнатҳо мекашанд. Бо мо бошед, бо канали биогумус ва моҳипарварӣ. Зиндаву муваффақ бошед бародарони қанди ман.